ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастае ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристодан ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависен ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинаи гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонем ки дар номерои имо ба мо рекунем. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед, айн нархҳои мошинаи мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ аст бадрон Toyota Camry ҳастае ки американка соли бароишаш 2010 солае ки бензини холия. Объем мотораш 2.5 литр, коробкаш автомат, системаи мошин мегӯяд беҳтарин мошин мегӯяд, ай вагон гирифта буде мегӯяд, то ҳозира як даст гаштагиае, яъне ки бе камбудӣ, фақат дуруни шарда гаштагиае мегӯяд соҳибшон. Як сола тонировка дорад, 4 диска, 4 блонаи 90%, салон кожни, кондитсионер, электропакет, самбуфер, мошин мегӯяд, обшим ҳама чизи радной аз худаш мегӯяд, ҳамаш тоза бе ягон камбудӣ. нархи мошина мегӯяд 108 000 мегӯяд, бо савдо ҳам мешавад. тоқа дар назди капот мошин бошад, дар шаҳри Душанбе пойтахт қарор дорад. 2010 сол 108 000 сомонӣ. ба кадоми шумо ки маъқул аст, номерошо ва видео кор мекунад, метавонем ки аз ҳамин рақамошо бештари маълумот гирем. тоқа одамони харидор марама. мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон Mercedes-Benz C-класс ки сечка соли бароишаш 1996 солае ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. объем мотораш 8 литр гуфтааст, коробкаш автомат, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд 6 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. хоб 4 диска, 4 блонаи 80%, электропакет, чихолҳои нав, радной краса, инамихелай. мошин мегӯяд ҳамаш нахаду бе ягон камбудӣ ҳастае. нархи мошина мегӯяд 43 000 мегӯяд, бо савдо ҳам мешавад, яъне ки дар назди капоти мошин инашам бошад, қарор дорад дар шаҳри Душанбе. ба кадоми шумо ки маъқул аст, сечка 43 000 сомонӣ марамат тамос гиред дар номерошон. шумо дам агар ахали мошинаи фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника барои фурӯхтан бошад, марамат, сурат, маълумот, адрес, нарх навоша нависед. мо инамихе дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. лайкотона нагузорем дӯстон ва навора дар васаби падиса кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон ВАЗ 21099 ҳастае ки мошини молодёжни советский соли бароишаш 2002 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 1.5 литр гуфтааст, коробкаш механика, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. краскаш нав, 4 дискаҳои престиж, 4 блонаи 80%, салон тоза, самбуфер, мошин нахадо мегӯяд, поли худ молодёжни тоза бе ягон расход, расходош мегӯяд кадагиае. омада аз пеш бинем мегӯяд дар он берушо маъқул тошид, савдо ҳам камтар мешавад. бисёр боде камтар мегӯяд савдо мекунем. нархи мошина мегӯяд 12 000 мегӯяд, бо савдо ҳам мешавад. дар назди капот тоқа суми холӣ мегӯяд, вариантҳои алиши надорад. мошин дар шаҳри Душанбе. ба кадоми шумо ки маъқул аст, номерошо мегафонем марамат тамос гирем. мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон бояд тайга аст Toyota Camry ҳастае ки инашам американка соли бароишаш 2011 солае ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. объем мотор 2.5 литр гуфтааст, коробкаш автомат, системаи мошин мегӯяд беҳтарин нахаду, радной краска серебристи, 4 диска, 4 блонаи нав, хоб электропакет, салон тоза, кожни, кондитсионер, ҳамаш кор мекунад. мошин мегӯяд фавран фурӯхта мешавад, мегӯяд бо нархи 115 000 сомонӣ, бо савдо ҳам дорад. тоза американка мегӯяд 2011 сол, ҳамаҷош 100% мегӯяд, бе ягон расход, бе ягон сарапина. 115 бо арзон мешавад. дар назди капоти мошин бошад, инашам дар пойтахт шаҳри Душанбе. ва кадоми шумо ки маъқул аст, номерошо мегафона кор мекунад, марамат тамос гиред. шумо дам агар хали мошинаи фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника, чизе ки намошо барои фурӯхтан, инам хел метавонед ки шумо суратоша, қатъи маълумотош, адрес, нарх навош ва номери телефонро роӣ кунед. эълонда рекламада мегузорем. мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон ВАЗ 2101 ҳастае ки мошинои советский молодёжни соли бароишаш 1981 солае ки судичӯриш бензини холия.
абио мотори 1 литри простой гуфтааст, коробкаш механикаи, сайстиани мошин мегӯяд беҳтарин сайстиани мегӯяд ҳамаи расходша кардем. 4 дискаҳои нав мегӯяд, 4 блонаи пачка, 2 сиденияи пеш мегӯяд ай Mercedes сечка мегӯяд, магнитофон, саунбуфер, телевизор, задни камера, обши мегӯяд, салон, аккумулятор пачка мегӯяд, баллонша мегӯяд, нав задагааст мошина мегӯяд ҳамаша айсар айно тайёр кардем. Баллон, диска, телевизор, задни камера, аккумулятор ҳамаш нава мегӯяд. дӯстони азиз, яъне ки поликошон мегӯяд, кожни зада мегӯяд, 2 сиденияи пеш мегӯяд ай сечка навай. нархи мошина мегӯяд 16000 мега бо савдо ҳам мешавад мегӯяд тоқа вариантҳои суми холӣ. ба кадометон ки маъқул аст номерошо навистагӣ аст мегафон мошин бошад дар шаҳри Душанбе арзон кадам метавонед мегӯяд срочно сумдаркори марҳамат занг занед. мошини фурӯшии навбатӣ аз Себадрон Toyota Corolla ҳастае ки соли барои 2007 солае ки бензини холие. Toyota Corolla 2007 сол бензини холӣ. Абио мотор 6 литр, коробкаш автомат, сайзтаи мошин мегӯяд нахаду беҳтарин, яъне ки хелай дасти як одам нагаштагия мега соҳибшон. Мошина хайбо рафта асбоби маълумоти пураша 100% када мегирен. 4 электропакет, кондитсионер, кожни салон, диска, 4 балони 70% дорад, радной краскаш намхе сиёҳ асфалтни света. нархи мошина мега 75 та мега бо савдо ҳам мешавад. омада аз пеш мега мошина, мошин бе ягон расход, бе камбудӣ. 75 та савдо ҳам мешавад, мошин бошад қарор дорад дар ноҳияи 5. ноҳияи 5 да қарор дорад, номерашон мегафонай. Марҳамат тамос гирем. дӯстон аз шумо хоҳиш меомад ки лайкҳои бепултон нагузоред, агар имконат бошад ҳамаи силкаи навори моро ва дар ватсапи мотон силкаша падида кунед. Ҳамат барои дастгиритон. мошини фурӯшии навбатӣ аз Себадрон Mercedes-Benz C-класса ки сечка соли барои 1995 солае ки бензини холия судиш фурӯш. абио мотори 1.8 литр гуфтааст, коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. бензини холӣ, 4 диска, 4 блонаи 70%, салоншам тоза, электропакет, чихол, мошин мегӯяд нахадои намхел радной краска сиёҳ ҳастае. срочно мегӯяд сум дар кора мефурӯшад бо нархи арзон 32000 сомонӣ бо савдо ҳам мешавад. 95 солае ки 32000 сомонӣ бо арзон ҳам мекунед мегӯяд тоқа вариантҳои суми холӣ. мошин бошад қарор дар шаҳри Душанбе пойтахт. ба кадоми шумо ки маъқул аст ин нашам номерои мегафон аст кор мекунад, марҳамат тамос гирем. агар шумо мошинхари аниқ бошед дар комментари нависед кадом марка ба шумо дар кор аст, кадом солош, мо албатта ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. фақат шумо сабр кунед, лайкотон нагузоред ва имкон бошад навора поин худ падлиса кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аз Себадрон бояд тайга аст ки Toyota Camry аст ки ин ашам американка соли барои 2011 солае ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. абио мотора 2.5 литр гуфтааст, коробкаш автомат, сайстаи мошин мегӯяд беҳтарин нахаду бе ягон расход. радной краска сафед, 4 диска, 4 блонаи нав, кондитсионер, электропак, кожни салон, яъне ки мошин обшун ҳама чизош кор мекунад. американкаи тозае мошин мегӯяд бе расход, фақат дуруни амин шарда гаштае. 2011 соли американка. нархи мошина мегӯяд 110 та мега бо савдо ҳам мешавад. мошина мегӯяд фақат рӯзона занг занед мегӯяд, рӯзона омада бинед мегӯяд, дигар вақт занг назанед. аз соати 8 сар мегӯяд то соати 5 бегаҳ занг занед, илтимос мегӯяд, дигар аз соати 5 бегаҳ усу занг назанед мегӯяд, илтимос мегӯяд, фақат рӯзона мегӯяд тамос гиред. 110000 сомонӣ бо савдо ҳам мешавад. ба кадом то ки маъқул аст метавонед рӯзона дар номерошон ва видео навистай занг занед. мошини фурӯшии навбатӣ аз Себадрон Daewoo Nexi аст ки намхали светои кабуд соли барои 1994 солае ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. абио мотори 1.6 литри простой, коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 диска, 4 блонаи средни, салоншам тоза ҳай. ҳуҷҷатҳои мошин мегӯяд то моҳи июна ҳастае. баллон мегӯяд 50-60% мегӯяд хай уже средняе. мошин мегӯяд нахаду аст дӯстони азиз, газ бензин ҳардуш кор мекунад. срочно мефурӯшад мегӯяд бо нархи 11000 сомонӣ. бо кадоми наличи сумкати мегирам мегӯяд бо ягон сумаша арзона мекунем мегӯяд 11000 сомонӣ қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Хуҷанди Бостонӣ, яъне ки шаҳри Хуҷанд гуфтагӣ аст дар амун ноҳияш амин кадом дуруни ҳамун ҷое. ба кадоми то ки маъқул аст номерошон тисела кор мекунад, тоқа одамони харидор метавонед занг занед пурра маълумотошо аз Daewoo Nexi соҳибаш гиред.
мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи баъдро мошинаи советски молодёжни ВАЗ 2106 ҳастае ки цвети зард соли барои шуш 1984 солае. Бензин газ ҳардаш кор мекунад. Авто мотораш 1.6 литри простое. Коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин мега ҳуҷҷат дорад, неки нагуфтаанд чақа, неки тоша дорад мегӯяд. мошина мега айучот бурвардаги синемат кардагия мега раднои краска 4.60-70%. салоншам тоза, магнитофон ҳамаш кор мекунад мегӯяд. задаги пӯшидагиша нагуфта. мошин мега опшин тоза нахадо хеле ки дасти як одам да каштагия. хоб дӯстон нархи мошина мега 13000 мега бо савдо ҳам мешавад. омада аз пеш бинем мегӯяд, яъне ки дарун берун шуд махсулотон шуд арзон карда метиҳем. 13000 сомони мошин бошад. қарор дорад дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров. маромад тамос гиред. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи баъдро бояд тега ҳастаи Daewoo Nexi ҳастае ки свети сафед соли барои шуш 1994 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. авто мотораш 1.6 литр гуфтааст. коробкаш механика, ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин нахадо. мошин мега краскаш мега камтар безе пӯшидагия, дига ҳамаҷош 100% мега бе ягон камбудӣ мега бе ягон чи. ҳуҷҷатҳои солонашам мега тамом шудагия ҳастае. мошин мега нахадо, фақат ин яхи ҷош краскаш безе мега, дига ҳамаҷош 100%. 4.60% дискаш салон тоза. нархи мошина мега 9000 мега барои соли нав мега арзон кардем. бо ҳамирам ягон пӯша дар назди капоти мошин мегзаранд. неки аз шумо илтиҷо фақат аз соати 7 сар мега то соати 9 шаб мега занг дига вақт не. аз соати 7 то 9 мега метавонед занг занед. раднои краска 9000 сомонӣ бо арзон мешавад. мошин бошад дар ноҳияи Ёвон қарор дорад. маърамат мошина дар рақамҳои поёбӣ занг занед. мошина дар Ёвон рафта бинед ва савдо кунед. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи баъдро Opel Astra F ҳастае ки дар кузуфи хечбек соли барои шуш 1990 солае ки неки мошина ранги 96-97 кадаги, яъне ки соли мошин 90 радноя, неки ранги солоша соли мошин нав кадаги ранги 96-97. бензин газ ҳардаш кор мекунад. авто мотораш 1.6 литри простое. коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега 11 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. 4 калпакои нав, 4 улони 80%. салоншам тоза, раднои краска сафеда, магнитофон ҳамаш кор мекунад. мошина мега срочно сум дар Украина мефурӯшем бо нархи арзон мегӯяд. тоқа вариантҳои сум мега на алиш на бисёри баъд арзон намешавад. ягон сум арзон мекунад ки бисёри баъд мега тоқа суми холӣ. нархи мошин 21000 сомоне бародарон бо ягон сумша арзон мекунанд дар назди капоти мошин. мошин бошад қарор дорад дар шаҳри хуҷанди Бостонӣ. ин ҳамҷа номерои тисиашон нависта ки кадомтон кан карда мехарен метавонед ки тамос гиред. шумо дам агар ҳамхари мошинаи фурӯшии хона, замин, квартира барои фурӯхтан бошад, сурат маълумот ҷарои кунед, рекламада мемонем. ин буд 12 мошини фурӯшӣ. то видеои оянда.